салому алейкум дӯстони азиз, салом подписчико. Айни ҳол мо тарафи аэропорт омадагием барои камтар хай корбора кардем. инҷора дидем ва ҳамаё яхан ва дарозе озман шум бетим чӣ хелай карочи я ништияк бада капуса ура будгайсен болош карочи кҳай ила таҳай ранги тулена туленҷ меган чӣ меган анда дароза инҷома ях каган боз мос далшасим ҳамаки мебинем ми кинои пуло далендар ҳамҷа бировагида ба фирма ина дароза ахир надора карочи исмера иснай тара ина о анаси барои кинои ужести кинои ами кадмоед ки насам номеро ами ҷанаи Москва ами хеле меброрам бародаро ҳама дами Москва ами хеле дами самарани кадмоед ки бировардани асе бародаро биём номероро монам илтимос камероро бигире биёе хоҳишманд боше зинда боше сарбаланд боше ина ништияк ҷо аиҷа барои бировардан мумкин аст. дӯстони азиз ҷои барои кино бировардан ами пуло далендар намиҷа бировагиям кинора намиҷа ништияга барои кинои ужестии кинои чихеле бигӯина тиёр намешон тарафтан мегири карочи намиҷа ништияга бародаро парпсасакем ва қариби ҳамҷа мебурем иншолло ура мешава бо ис ина нигоҳ кунеда ис серьёзни айтари чӣ нест ин на самом деле короче говоря барои подписаться лайка фаромӯш накунед як як кӯҳай короче иҷа вақтҳои ахир надорад да болош кӯҳай нимё яхан ях каган исе ки ҷоя